салом тамошобинони телевизиони Баҳористон. барномаи фарзин аст пешкаши шумо. хотиррасон мешавем ки дарси гузаштаи мо дар бораи тахтаи шоҳмот буд. акнун дарси гузаштаро мо ёдовар мешавем. Ки ба ман мегӯяд ки тахтаи шоҳмот аз чанд хонача ё ин ки аз чанд майдон иборат аст? бешанҷон ба ман гап мезанад. тахтаи шоҳмот аз 64 хонача иборат аст. офарин, ҷавоб дуруст аст. акнун ки ба ман гап мезанад ки аз 64 хонача чанд хоначааш сафед ва чанд хоначааш сиёҳ мебошад? марҳамат, исмоилҷон гап мезанад. тахтаи шоҳмот аз 32 то сафед мебошад ва 32 тои дигар сиёҳ мебошад. офарин, ҷавоб дуруст аст. бачаҳо, дарси гузашта дар бораи хоначаҳои марказӣ гуфта будем. кане ки ба ман гап мезанад ки дар тахтаи шоҳмот кадом хоначаҳои марказӣ мебошанд? марҳамат, сайёра шумо. Е4, Е5, Д4, Д5. барои чӣ хоначаҳои Е4, Е5, Д4, Д5ро мо хоначаҳои марказӣ мегӯем? Барое ки гашт ва ҳаракати муҳраҳо бисёр аст. чуноне ки мо гуфта будем, тахтаи шоҳмот чӣ аз боло, чӣ аз поён, чӣ аз рост, чӣ аз чап аз 8 хоначагӣ иборат мебошанд. ҳарфу рақам барои чӣ ба мо лозим аст? барои он ки дар куҷо будани анамон муҳраро донистан зарур аст. агар ҳарф ва рақамро надонем, дар куҷо ҷойгир шудани муҳраро намедонем. боварии комил дорам ки дар бораи тахтаи шоҳмот шумо маълумот гирифтед. акнун мегузарем ба дарси имрӯза. мавзӯи дарси имрӯзаи мо ишора кардани майдон ва ҷойгиршавии муҳраҳо мебошад. муҳраҳои сафед ва сиёҳ дар тарафҳои муқобил ҷойгиранд. бачаҳои азиз, инак мегузарем ҷойгиршавии муҳраҳо дар тахтаи шоҳмот. ҳама вақт дар хотир нигоҳ доред, рухи сафедҳо дар хоначаи А1 ва дигараш дар хоначаи H1 меистад. аз сиёҳо бошад дар хоначаи А8 ва хоначаи H8 меистад. баъди рух ҳамшафаташ асп меистад. аспи сафед дар хоначаи Б1 ва дигараш дар хоначаи Ж1. аз сиёҳо бошад дар хоначаи Б8, дигараш дар хоначаи Ж8. баъди аспҳо ҳамшафаташ филҳо мебошад. фили сафед дар хоначаи С1, дигараш дар хоначаи F1 меистад. фили сиёҳо бошад дар хоначаи С8, дигараш дар хоначаи F8 меистад. як нозукии дигарро донистан дар кор аст ки фарзини сафедҳо ҳама вақт дар хоначаи сафед, хоначаи D1 меистад ва фарзини сиёҳо бошад дар хоначаи D8, дар хоначаи сиёҳ меистад. баъди фарзин ҳамшафаташ шоҳ мебошад. шоҳи сафедҳо хоначаи Е1 меистад, аз сиёҳо бошад хоначаи Е8 меистад. инак мо муҳраҳои асосиро ҷойгир кардем. мегузарем ба муҳраҳои пиёда. пиёдаҳои сафед дар қатори дуюм меистад. ана бачаҳои азиз, муҳраҳои сафедро ана ҳамин тарз мегузорем. акнун мегузарем ба муҳраҳои сиёҳ, ба пиёдаҳо. пиёдаҳои сафед ҳама вақт дар хоначаи горизонтали ҳафтум меистад. бо ана ҳамин тарз мо мегузорем. ана ҳамин тарз, бачаҳои азиз, муҳраҳо дар тахтаи шоҳмот ҷойгир мешаванд.
бояд як чизро дар хотир доред ки ҳамагӣ дар тахтаи шоҳмот 32 то муҳра аст. аз ин 32 муҳра 16 тояшро муҳраи сафед ва 16 тои дигарашро муҳраҳои сиёҳ ташкил медиҳанд. дар ҳамин тахтаи шоҳмот ҳар як муҳра ба худаш 2 катаки наздикро ишғол мекунад. ҳама вақт дар ёд доред ки муҳраҳои сафедҳо дар хоначаи якуму дуюм ҷойгир мешаванд. муҳраҳои сиёҳҳо бошад дар хоначаи ҳафтуму ҳаштум. дӯструякони азиз, як чизро бояд донед ки чӣ муҳраҳои сафед, чӣ муҳраҳои сиёҳ аз 2 то рух, 2 асп, 2 фил, 1 фарзин, 1 шоҳ ва 8 пиёда иборат аст. чӣ тавр дуруст номбар кардани муҳраҳоро ҳозир ба шумо як бори дигар хотиррасон мекунам. дар хоначаи А1 рухи сафед меистад. дигар рухаш бошад дар хоначаи H1. баъди рух ҳамшафаташ аспҳо мебошад. аспи сафед дар хоначаи Б1, дигараш дар хоначаи Ж1. баъди аспҳо ҳамшафаташ филҳо мебошад. фили сафед дар хоначаи С1, дигараш дар хоначаи F1. офарин. баъди фил дар хоначаи сафед ҳама вақт дар хотир доред ки фарзини сафедҳо меистад. ҳамшафати фарзин шоҳ меистад. чӣ тавре ки ба шумо гуфта будам, дар хоначаи дуюм горизонтали дуюм пиёдаҳо меистад. бачаҳои азиз, муҳраҳои сафед дар хоначаҳои якуму дуюм ҷойгиранд. муҳраҳои сиёҳ низ дар хоначаҳои ҳафтуму ҳаштум ҷойгиранд. кани бачаҳои азиз, ки ба ман гап мезанад ки аз мобайни ҳамин 4 тахта муҳраҳо дуруст гузошта шудааст. кани меҳрдоҷон гап мезанед? аз мобайни ин 4 тахтаҳо якуму чорумаш дуруст монда шуданд. бачаҳо, меҳрдод ҷавоби дуруст мегӯяд? ки аниқтар ё ин ки дурусттарашро мегӯяд? усмонҷон гап мезанад? аз ҳамин 4 тахта чорумгиаш дуруст гузошта шудааст. офарин, ҷавоб дуруст аст. барои чӣ тахтаи якум, тахтаи дуюм, тахтаи сеюм нодуруст, тахтаи чорум дуруст аст? барои он ки дар тахтаи якум шоҳ ва фарзин нодуруст гузошта шудааст. офарин. тахтаи дуюм барои чӣ нодуруст аст? тахтаи дуюм асп ва фил нодуруст гузошта шудааст. асп ва фил нодуруст гузошта шудааст. офарин. ва дар тахтаи сеюм бошад рӯҳ ва асп нодуруст гузошта шудааст. усмонҷон, офарин, ҷавоб дуруст аст. ҳама вақт бачаҳо дуруст ва ҷобаҷо гузоштани муҳраҳоро бояд донист. бачаҳои азиз, мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ишора кардани майдон ва ҷойгиршавии муҳраҳо буд. касоне ки суол доранд метавонанд ба телевизиони Баҳористон муроҷиат намояд. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом мерасад. хайр бачаҳои азиз.